Хуб, дуруд, ҳамватанои азиз, бинандагони гиромӣ. Дуруди Худованд ба хонаводаи якояки шумо бошад. Кӯтоҳтар гап мезанам, кӯшиш карда, то ки ҳамватанои азиз дарк кунанд ва гӯем ки бифаҳманд. Бибинед, ҳамватанои азиз, дар ҳолате ки ман як масъаларо гап мезанам, нигоҳи худ ман гап мезанам ва шумо кӯшиш кунед ҳамон навора то охир дидан, яъне тамошо кардан то охир ва мазмуни ҳамон суханҳои мара фаҳмиданда кӯшиш кунед. Агар ман фикр кунам, ки олам гулистон мешавад. Бубин, ҳамватани азизам, ман дар бораи, масалан, шаб дар коррупсия гап задам. Агар коррупсия набоша, мо азоб мекашем. Коррупсия зиён дора, ба давлат бештар зиён дора. Барои чи? Барои давлат аз боварии мардум меброяд, гуфта ман дар ин масъала гап задам. Яъне давлат пенсия дода наметавонад. Барои чи? Барое ки пул мустақиман байни халқ, яъне ки ҳамун взяткагири взятка тов мехӯра, дар буҷа намерава. Яъне ки мақсади ман ҳамин чизҳоро вақте ки ман мегӯм, шумо бо диққат то охир гӯш кунед. Аввалша гӯш мекунед, як калимаша, сразу медроен, комментария менависед ё ки намедонам, фикр назартона менависед. И дуруст аст, фикр назар навиштан ҳатман, бигем ки бояд боша, аммо то охир гӯш карда агар фикр назарра бинависен, иштибоҳ намекунед. Яъне ки ман чӣ гуфтам? Коррупсия набоша, мардум ҳозир ҳамин замонда, бигем ки мардуми мое ки корошона тез тез буд мекунанд, азоб мекашанд, яъне тоқат надоранд мардуми мо. Барои мардума сохтор аввал сохтан дар кор аст, сохтор, системае ки мардума корша, яъне ки на ин ки 5 моҳу 6 моҳ бикаша, балки кӯтоҳтар муҳлатда кори мардум буд шава, кӯтоҳтар вақтда буд шава. Бигем ки мо ҳам кам нестем, 10 миллионем, ҳар як ҳамон як коғази проблема дорем. Барои ҳамон ин чизҳое ки мо мисол гирем, ё ки як коргар ё як инсон баъди соати коришам истода тира коғазота пир карда, буд карда мета, сабабш ки аз ту маблағ мегира, ӯ замон шава соати кориша кор мекунад, дигар зиёдтӣ кор намекунад. Яъне мега: ман дар чӣ дар кор аст? Ман соат ма кор кам, ойлик ма мегирам, мерам. Албатта ки вақти коррупсия шид, давлат пенсияра бардошта наметавонад, давлат ойлика бардошта наметавонад, давлат, бигем ки, шароити мардума хуб карда наметавонад, ҳукумат қувва намекунад. Барои чӣ? Барое ки маблағи лозимӣ дар буҷа намеояд. Як бародар бисёр гапи хуб гуфт: ин предателӣ ҳаст, ин дуздӣ ҳаст, ин бояд сахттарин ҷазора, яъне ки хиёнат бар ватан. Ки барои чӣ? Барое ки буҷаи ватана хиёнат карда истоданд. Хоин мо нестем, хоин ҳамон инсонҳое ҳастанд, ки буҷаи давлата хиёнат карда истоданд, дуздида истоданд. Барои ҳамо, барои ино бояд статьяи хоинӣ бошад, чунки пенсияи як кампир, пенсияи як мусфед, дору дармони як беморӣ, як инсони инвалида ҳаққаш аз ӯ налогҳову аз ӯ, бигем, корҳое ки мешава, ҳар як коғазе ки шумо мегиред. Шахсан намиҷа ҳар як кор да ман гуфтам ку, агар равӣ, мега ки бира ҳамо тасдиқномаи ҷои истиқомат табиги биё. Ӯ тарафаш намедонам чанд сумай, ҳаму 17 сумай, 14 сумаям, хеле пули ҳамиҷа қатӣ копейка аст, неки ҳамуро ҳатман бигирӣ, барӣ. Представить ки дар як рӯз 1 миллион одам, 2 миллион одам як кори коғазӣ дора, барои тасдиқномаи ҳамун ҷои истиқоматаш бояд бигира, бирава. Яъне 1 миллион, 2 миллион одам дар як рӯз шояд ин хел ҳодисо шавад. 500 000, 100 000 одам агар яксимӣ ҳам боша, 500 000, 600 000 рӯзона аз ҳамин як коғаз, бигем ки, даромад меояд дар буҷаи давлат, то ки фардо давлат ба ту, ба дигар кас, ба як каси дигар ойлик бита. Барои чӣ дар инҷа давлат бекор ховрафтагӣ да, мисол, инсон ки аз кор мебироя, автоматик пул мета, барое ки шароитш мебардора ва ҳамун пул дар ҷои муносиб, дар ҷои даркориш мерава, мераса. Ва Дар мо ин корро осон кардагӣ ҳастанд, ҳеҷ ка ҳеҷ када кордор нест. Тибидис тибидис, кадоме чӣ коре мекунӣ бикун. Баъд як одам боша, ними шабам занг бизани, ака, фалон кора буд ку, мехеза, меоя пешит, корта буд мекуна. Барои чӣ? Барое ки айта нақд мегира. Яъне агар ойлик да боша, намеоя пешит, мега ки ман соати корим буд шидагӣ аст. И ҷамъ хел аст. Мисол, соати кориш буд мешава, очирати ту меоя ку, дарша маҳкам мекуна, мега ки соати кори ма буд шуд, тамом. А дар Тоҷикистони мо боша, то ними шава места кор мекуна. Сабаб чӣ? Сабаб нақд мегира. Чанд қадар бишина дар кабинетиш кор куна, нақд бигира, ӯ ҳамон қадар, бигем ки, даромадаш зиёд мешавад. Барои ҳамун Европа соатҳои корӣ ҳами гуфти ҳамун гапо, иҷа минут, соат важна ҳаст. Ҳамун термин, яъне ки вақт мегирӣ барои мулоқот кардан, рафтан ё коғаз гирифтан ё больница даромадан, ҳамаи ҳамин минуту соат қатъ мешавад. Минуту соат агар ки ҳамун успеть накардӣ, дер кардӣ, тамом, ӯ духтур мерава, ӯ духтур наместа. А духтури мо чӣ кор мекунад? Бирай, агар клиент омад, бояд тай дига пишти дара нигоҳ мекунад, шаш тай дига боша, бо мешина, дальше кор мекунад. Сабаб, ӯ нақд мегирад, дар дасташ нақд гирифта истодааст. Чанд қа клиент бисёр боша, ҳамон қадар уда даромад зиёд аст. Коррупсия албатта дар ҷомеа зарар дорад. Коррупсия аслан моли давлата медизданд, халос. Яъне он маблағ ба давлат брава, ба буҷа брава, ки аз буҷа ба мардум ниёзҳо ва камбудиҳо, раҳ, рӯҳу светофоро ва ғайра чизҳое ки таъмир таъмин мешава, иё шаванд, и пул дар кисаи мардум чарх мезанад. Яъне ки инора ман ғорати мардум ҳисоб карда наметавонам, ман коррупсияра ғорати ҳукумат ҳисоб мекунам. Ино баръакс ҳукумата ғорат доранд. Вазифаи ҳукумат да шишта, пула шахсӣ дар кисашон мегиранд ва дар буҷа чизе намеравад. Ҳамун номуш да як коғаз мекунанд, намедонам, солона фалон пул, фалон пул рафт. Мисол гирем, оддитарин чиз, ма ва ту камбағал да коррупсия хуб нест. Зимистон да мезани печкара, тов метиш, гуфти ҳамун гапо, света светат мешава моҳона 1000, 2000, 1500 сомон. Мисол, оддитарин чиз, 1,5, 2000 сомон мешава. Коррупсия ҳаст ки меоя, счётчик тов медодагӣ, метиш дасташ да 500 сом, товуш мета, 100 сумш мекуна, 150 сум мекуна. 150 сум света меспорӣ легально дар болои коғаз, 500 сум дар кисаш метӣ, 750 ё 650 ё 700 сум шид. Айти 1500 кор кардагиай, ту уже ними дига пула, 700 суми дига эконом кардестӣ. Яъне камбағалда выгодна ҳаст коррупсия. Ман ту камбағалда, ман гуфтам ку, ин нигоҳи ма аст, ман просто анализ кардам, аз нигоҳи худам биромадам. Ман туда выгодна ҳаст коррупсия. Баъд Эмомалӣ дод воиш дар осмон, свет инаи қадар қарздор аст, миллиард доллар свет қарздор аст, оли мега мардум пулша надодааст, оли фалон накардааст. Не, рост мега ая тараф Эмомалӣ Раҳмон, ая тараф рост мега, свет қарздор аст, рост мега. Реально ма агар на хеле аки биен, ҳами мухолифам бошӣ, ҳами мухолифи мард бошӣ, рост мега ки ҳам свет қарздор аст, рост мега. Сабаб чӣ? Сабаб, любой хонадон счётчикбинако қатъи договор доранд, тов метан, тов метан, тов метан, гуфти ҳам гапо, 3-4 моҳ меоя, 50 сум, 70 сум, 60 сум, 40 сум менависаш, 20 сум, 30 сум, 40 сум менависа официально дар коғаз. Гӯем ки 200, 300 сум дар кисаш мегира, барое ки счётчик 1000 сум, 1100 сум кор кардаги аст, 700 сум кор кардаги аст, 600 сум кор кардаги аст. Аммо чӣ мекунад? Як моҳ, 2 моҳ баъд меояд, счётчикта тов мета, қафо мекуна, ҳамун суми навиштагишта туғрӣ мекуна, метад, гӯё ки счётчикта ҳамқа кор кард. Реально ҳаст ин чиз. Яъне бибин, Эмомалӣ Раҳмон, ин инсонҳо халқа ғорат накарда истоданд, балки ба халқ кӯмак дода ва ҳукумата ғорат карда истоданд, тура, системара, буҷара ғорат карда истоданд. Ин оддитарин чиз аст, бародари азизам. Ман дар лично коррупсия выгодна ҳаст. Мисол гирем, дар Тоҷикистон зиндагӣ кардани мада выгодна ҳаст. Барои чӣ? Барое ки коре ки легально ма буд мекунам, давлат да супорида, 3, 4, 5 ҳазор сомон шава, ма кисаи ҳамуда дода, дар 1000 ё 1500 сомон ё 2000 сомон макс, гуфти ҳам гапо, кор ма буд мекунам. Ва ӯ менависа дар давлат як 50 сум, 70 сум чек менависаш, мерава, месупораш дар давлат. Боқӣ дар кисаша. Выгодно ҳаст манда коррупсия, не ки давлат хароб шида рафтан мегира. Ман як шароити зиндагии худ ман фикр намекунам, ки ман как зиндагӣ кунаму зурайку кайф аст. Не выгодно манда будан қати давлати ма уже хароб шида истодааст. Любой счётчик бинак ҳами кора мекунад. Любой ш, любой счётчик бинакат биёр, ман доказать мекунам, пломбара алиш мекуна, унаму сифра мегардона, мезана, ҳуй мекуна, счётчик ора тов мета, договор ҳаққи кораш 200-300 сом мегира ва бигем, ки майда чӯйда зиндагиш, кору бор ҳама ҳал рафта истодааст. Хафа нашед. Баъд Эмомалӣ дод войш да осмон: «Қарздор аст, қарздор, мо қарздор ҳастем, мо свет қарздор шид, ов қарздор шид, фалонӣ қарздор шид, дигар қарздор шид, инаи қарздор шид». Овам ҳам хел мекунанд, овам счётчик задан. Мо дигар намедонам, Эмомалӣ мехоҳад ман счётчик бизанам, ай мардум кор кунам. Бале, мардум хиёнат намекунад, не ки счётчик бинад, хиёнат мекунад. Мардум да арзон меғалта, мета пулша. Мардум да арзон меғалта, мета. Чеме ки 2000 сомон да давлат супоридан, да 700 сомонш мета дар дасташ. Гуфти ҳам гапо, 200 сом да чек менависаш, 500 сом дар кисаш мезана. Иям розӣ, иям розӣ, боқӣ дар кисашай. Ма ин масъалара гуфтам, ки бародаро, выгодно ҳаст камбағалда коррупсия. Коррупсия дар камбағал выгодно аст, не ки давлат хароб шида истодааст. Ин коррупсионер ма туда хиёнат накарда истоданд, наоборот, кори ма тура осон карда истоданд, аммо давлат да хиёнат доранд, буҷаи давлата ғорат карда истоданд, ки ӯ пул бояд да давлат бирава, ӯра дар киса зада. Гуфти ҳамун гапо, ними пулда корта буд кардеста. Иҷа 2000-а биё, 1000 сум те, корта буд мекунам, на те 2000 давлатда. Яъне қароқчиян, пули дар давлат мерафтагира айроҳ нимша мегирану нимша да ту мемонанд, ҳеҷ ка нафаҳма. Ман дар ин масъала гуфтам. Дӯсти азизам, боқи саломат, сарбаланд, хонобод бошен. Хушрут гӯш кунен навора, то охира гӯш кунен. Коррупсия зарари камбағал нест, корш тез буд мешава. Ман дар ҳамин масъала гап задам. Зарари бесавод нест, корш тез буд мешава. Як гусфанда мебара, мета, корш бучид, аммо давлат хароб мешавад. Интереси коррупсия дар сари мардум набояд боша. Интереси коррупсияро нобуд кардан ид бояд дар фикри оно давлат боло бошад, ки буҷада пул наёмада истодааст. Набоша, буҷаи мо нормально пур мешавад, нормально пул пайдо мекунанд, ки пенсияра бардора, ойлика бардора. Баъд дигар ҳаму буҷара ҳисоб мекунанд, мегӯянд, 500 суми ойлик шомтен мешавад. Нест буҷа, аю зиёд дода наметавонад. Аю зиёд қасрҳо шида истодааст, мошинои қимата, Геленвагену бачаҳошон дар Аврупо, дар Дубай хона харида истоданд. Ҳама ин пуло буромада рафта истодааст. Он пуле ки дар Тоҷикистон беста, дар буҷа биёя ва дар мардум, бигем, дар ниёзи мардум истифода бурда шавад. Ино душмани ман нестанд, коррупсионерро душмани камбағало нестанд. Ин коррупсионерро душмани давлат ҳастанд, душмани Эмомалӣ ҳастанд, ки Эмомалиро дар назари мардум хеле бад када омада истодааст системара. Эмомалӣ бояд ёра, бигем, ки полный рост ҳукми қатл бита, полный хоини миллат статья ра биброра. Уна диден, Шаҳбоза, сета мошин, се чорта хона дар хориҷ, хона, миллион миллион пул дар хориҷ аз куҷо гирифт ура? Ойлик ни, барое ки кори ту буд мешид дар 10 000 доллар таможня аст. Мега, панҷ табте корта буд мекунам. Панҷтара гирифт, 1000 доллар дар давлат навишт, 4000-а дар кисаш зад. Ту 5000 фоида кардӣ, бизнесмени. Халос, бори тура кам кард, навишт, дод, барое ки печать, коғаз дар дастша ҳал карда истодааст. Инами хел коррупсия карда, миллиард миллиард долларора дуздида берун бироварда, баъд кайф сафо кардиста. Шаҳбоза расстрел медод барои кори кардагиш. Дута сеташа биқапад, расстрел бита, коррупсия айбайн мерава. Пултерам, пулгирам, ҳарча одинаковый расстрел бита, дуташа расстрел бите ку хоини миллат, хиёнат ба буҷаи давлат кардӣ гуфта. Пага бибин ку, ки пул мета, ки пул мегира. Уна вақт баъд мебинӣ. Саломат, сарбаланд, хонатон обод боша. Хуб фикр кунед, баъд комментария ра бинависед. Хуб тамошо кунед навора, ки агар ман иштибоҳ карда бошам, бинависен иштибоҳ. Агар ки дигар чи, таваккалтон ба Худо. Хонатон обод боша.